ки дар багажи мошин як адиёли хунияе. Акнун дар инҷа мегзарем аз ҳама да ҷои даҳшатнокаш. Ҳамчун доказательства телефони ёра политсия мегира, ки дар телефон ҳам тасдиқи ҷиноятӣ ё ҳам даҳшатнок маълумот буд. Ман ҳатто намедонам ки чӣ бугум. Хушомадем боз дар канали мо дар YouTube. Мо охирон хабар дорем. 3 рӯз гузашт аз оне ки ма касеро киштам. Ира ба навор нагӣ. Ин меарза. Яъне ки дар инҷа шумо диден ҳоло видеоеро ки пешакӣ во сабт кардиян серьёзна барои баъдан дар YouTube партофтан. Инҷа аз як тарафаш ҳам даҳшатнокай ва ҳам беақлӣ ин одаморо нишон медиҳад ки дар чиво аз ақл бегонаан ин одамо, ки коре кардагиян барои хирсандӣ нест. Як даҳшате. Ба кадом фикршон во фикр кардиян ва ба кадом ақлшон во фикр кардиян ки баъдан ира бо мо дар YouTube мепартоем.